ҷиҳати татбиқи консепсияи ташаккули ҳукумати электронӣ ва консепсияи иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ки асосан таҳияи барномаҳои электронии рушди ҳамаи соҳаҳои кишварро фарогир аст, соҳаи нақлиёти мамлакат марҳила ба марҳила ба низоми рақамикунонӣ фаро гирифта мешавад. дар доираи татбиқи барномаи миёнамуҳлати рушди иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 соли равон дар назди Вазорати нақлиёт корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёт бо мақсади ба таври электронӣ пешниҳод намудани хизматрасониҳои соҳа, коҳиш додани омилҳои инсонӣ, саҳеҳ ва шаффоф ҷамъоварӣ намудани нишондиҳандаҳои оморӣ, инчунин саҳми назар аз гузоштани соҳаи нақлиёт ба иқтисоди миллӣ ба фаъолият оғоз намуд. марказ аз се сохтори асосӣ, таҳиякунандагони барномаҳои электронӣ ва амнияти иттилоотӣ, раёсати низоми идоракунии дороиҳои роҳ, раёсати низоми зеҳнии нақлиётӣ ва операторони системаҳои рақамии соҳаи роҳу нақлиёт иборат мебошад. ҳар як раёсат барои амалӣ намудани барномаҳое ки дар доираи 30 модул тарҳрезӣ шудаанд, фаъолияти худро вобаста ба самт роҳандозӣ намуда ба рӯйхатгирӣ ва шиносномакунонии пурраи дороиҳои роҳ, барномасозиҳои модулҳои рақамикунонии соҳаро анҷом медиҳанд. корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёт дар асоси дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис дода шудааст. марказ бо 60 ҷойи корӣ бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ таъсис дода шудааст. ҳадафҳои асосии марказ ин пеш аз ҳама рақамикунонии пурраи соҳаи роҳу нақлиёт ба таври электронӣ пешниҳод намудани зиёда аз 100 намуд хизматрасониҳои соҳаи роҳу нақлиёт ки мавҷуд ҳастанд, саҳеҳ ва шаффоф ҷамъоварӣ ва пешниҳод намудани ҳисоботҳои оморӣ, аз байн бурдани омилҳои инсонӣ, коҳиш додани иқтисоди пинҳонӣ ва дар натиҷа саҳми соҳаи нақлиётро дар маҷмӯи маҳсулоти дохила зиёд кардан мебошад. айни ҳол рақамикунонии соҳа дар 30 модул муайян гардидааст ки 13 тои он мавриди корбарӣ ва истифодабарӣ қарор дорад. системаи электронии маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёт бо равзанаи кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва агентии инноватсия пайваст шуда барои сода гардонидани раванди хизматрасонии нақлиётӣ мусоид мебошад. аз ҷониби мутахассисон 30 модули рақамикунонии соҳаи нақлиёт муайян гардидааст ки дар айни ҳол 13 модул аз ҷумла муҷаҳҳазсозии техникаҳои роҳсозӣ бо GPS, назорат ва пешгирии ҳаракати воситаҳои нақлиёти гаронвазн тавассути тарозиҳои муосири динамикӣ ва пайвастшавӣ бо марказ мавриди истифодабарӣ қарор доранд. яке аз ин модулҳо ин платформаи ягонаи идораи низомҳои нақлиётӣ мебошад. платформаи мазкур бо дигар низому модулҳо ҳамгироишаванда буда барои ба қайдгирии субъект ва объектҳои инфрасохтори нақлиётӣ пешбинӣ гардидааст. айни ҳол дар портали ягонаи соҳаи нақлиёт имконият барои ба қайдгирии тамоми корхонаҳои нақлиётӣ, ронандагон ва воситаҳои нақлиёт шароит фароҳам оварда шудааст ки ба таври электронӣ мо онҳоро ба қайд мегирем ва QR-код ва ID-коди ягона медиҳем. ин имкон медиҳад ба тамоми истифодабарандагони бозори нақлиётӣ аз тамоми хизматрасониҳо тариқи портали ягона истифода баранд, ки ин ҳам кори мизоҷонро осон мекунад ва ҳам кори назоратчиёни соҳаи нақлиётро. тамоми иҷозатномаҳо, сертификатҳо, роҳхату борхат ба таври электронӣ ин пеш аз ҳама барои ронандагон сабукӣ мебиёрад. дар вақти фаъолият намудан дар роҳҳо, яъне ки ҳуҷҷатҳои иловагӣ дар кор намешавад, танҳо ба воситаи телефони мобилӣ ки барнома дар он насб шудааст метавонанд тамоми ҳуҷҷатҳоро аз он ҷо дастрас кунанд ва нозирон низ аз ин система метавонанд назоратро баранд. мақсади асосии платформаи ягонаи идораи низомҳои нақлиётӣ ин пешниҳоди хизматрасониҳои электронии нақлиётӣ ба иштирокчиёни бозори нақлиётӣ мебошад.
он имкон медиҳад ки тамоми ҳуҷҷатҳои иҷозатдиҳӣ, рухсатнома, иҷозатнома, сертификат, роҳхату борхат тариқи электронӣ дарёфт карда шуда, ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ба роҳ монда шавад. айни ҳол ман дар таҳия намудани платформаи ягонаи идоракунии низомҳои нақлиётӣ кор мекунам ки ин барнома дар намуди платформаи онлайнӣ барои компютер ва замимаҳои системаҳои iOS ва Android таҳия гардидааст ки ба истифодабарандагон кӯмак мекунад ки барои гирифтани як қатор хизматрасониҳои инноватсионӣ ва дигар намуди хизматрасониҳо кӯмак менамояд. Платформа барои автоматкунии раванди идоракунии низомҳои нақлиётӣ, оптимизатсияи логистикӣ, якҷоякунии иштирокчиёни гуногуни равандҳои нақлиётӣ ва баландбардоштани самаранокии ҳамли нақл пешбинӣ гардидааст. Платформа чунин хизматрасониҳоро ба муштариён пешниҳод менамояд. Якҷоя кардан бо низомҳои идоракунии нақлиётӣ, логистикӣ ва ба ҳисобгирии идоракунии сар ба ҷадвали ҳамлу нақл, мониторинг ва пайгирии воситаҳои нақлиётӣ, техника ва механизми хоҷагиро, инчунин дар объектҳои инфраструктураи нақлиётӣ дар вақти воқеӣ коркард ва истифодабарии иҷозатномаи электронӣ ва ғайраҳо. ҷорӣ намудани системаи зеҳнии нақлиётӣ дар марказ имкон медиҳад ки функсияҳои назорати видеоӣ, шиносномакунонии рақамии роҳҳои автомобилгард, идоракунии ҳаракати роҳ, хабардиҳии ронандагон оид ба вазъи роҳҳо ва обу ҳаво, инчунин пардохти электронии хизматрасонии нақлиётӣ бо сифат ва самаранок таъмин карда шавад. низоми зеҳнии нақлиётӣ ин маҷмӯи қабули қарорҳои технологӣ мебошад барои дар амал татбиқ намудани хизматрасониҳои рақамӣ барои иштирокчиёни соҳаи нақлиёт нигаронида шудааст. Раёсати низоми зеҳнии нақлиётӣ асосан вазифаҳо аз ташкил ва ҳамоҳангсозии ҷанбаҳои гуногуни раванди нақлиётиро бо истифода аз технологияи муосир барои баланд бардоштани иқтидори нақлиёт нигаронида шудааст. Раёсат аз кор ва ташкил таҳияи низом ва модулҳоро ба анҷом мерасонад, пешниҳоди санадҳои дахлдор, супоришҳои техникӣ, татбиқ намудани раванди ҳамин низомро ба роҳ монда ба барномасозон ба оиди таҳлил ва сохтани модулҳо ҳамоҳангӣ мекунад. Масалан, агар гирем модулҳои иҷозатномадиҳии сертификатсиякунонӣ ки барои дар оянда иштирокчиён, довталабони иҷозатнома ва сертификатҳо барои ба таври шаффоф, ба таври осон, содда гӯем агар гирифтанд, то ин ки дархостҳои онҳо тариқи электронӣ ба портали ягонаи низоми идоракунии нақлиётӣ ворид шуда, дархостҳои худро аз ҳамин роҳ истифода намоянд. Ҳамаи ҳамин коркарди ҳамин модулҳо, нақшаҳо аз ҷониби раёсати низоми зеҳнӣ таҳия карда мешавад ва ба барномасозон пешниҳод карда мешавад. Ҳоло дар раёсат 5 нафар кормандон фаъолият менамоянд. Дар оянда боз дар нақша аст ки сафи кормандон боз зиёдтар бештар карда шаванд. Доираи фаъолиятон васеъ карда мешавад. бо амалӣ шудани низоми рақамии назорат дар маркази мазкур имкон фароҳам гардид ки ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар дурдасттарин минтақаҳо низ ба танзим дароварда шаванд. ҳамчунин таъсиси маркази тамос бо рақами кӯтоҳкардаи 8808 имкон медиҳад ки аз тамоми гӯшаву канори кишвар ва берун аз он фармоишҳо аз рӯи самтҳои боркашонӣ, мусофирбарӣ, гирифтани роҳхату борхат қабул гардида саривақт иҷро карда шаванд. маркази тамос низоми пешрафтаи идоракунии муроҷиатҳоро истифода мекунем ки имкон медиҳад масъалаҳои шаҳрвандонро зуд ҳал шаванд. мо тавассути каналҳои гуногун аз ҷумла телефон, почтаи электронӣ ва сомонаи расмӣ дастрас ҳастем. марказ ва раёсати низоми идоракунии дороиҳои роҳ дар доираи барномаи ҷорӣ намудани низоми идоракунии дороиҳои роҳ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2024 ҳамкориҳоро бо шарикони рушд ба роҳ мондааст.
аз 5567.9 километр роҳҳои автомобилгарди аҳамияти байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ дошта 4407.7 километр роҳ дар тавозуни вазорати нақлиёт қарор дорад ки ин 79.1%-ро ташкил медиҳад. аз ин нишондод то имрӯз маълумот доир ба дороиҳои роҳҳо ҷамъоварӣ карда шуда бо машваратчиёни байналмилалӣ ҷиҳати омода намудани харитаи электронӣ мавриди коркард қарор доранд. яке аз дигар фаъолиятҳои мо ин низоми идоракунии дорои роҳ мебошад. ҷамъоварии маълумот оид ба дорои роҳ айни ҳол зиёда аз 4700 километр роҳҳои автомобилгарди аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дошта мавриди ҷамъоварӣ қарор гирифтаанд ва айни ҳол коркардшуда истоданд. ин ба мо имкон медиҳад ки дар оянда тамоми роҳҳои ҷумҳуриро тариқи харитаи электронӣ пешниҳод кунем. мақсади дигари ин низом барои ба таври электронӣ назорат намудани ҳолати роҳҳо ва нақшабандӣ намудани нигаҳдории роҳҳо бо истифода аз техникаи нав ки бо низоми зеҳнӣ насб шудааст, тамоми ин роҳҳоро аксбардорӣ намуда ба таври электронӣ метавонем гуфта ки аз ҳамин 14000 километр роҳҳое ки ҳаст ё ки ҳамин 20 километр роҳҳое ки ба муассиса вогузор шудааст ва маблағгузорӣ шудааст барои нигаҳдорӣ, мо метавонем ки чанд фоизи корҳо дар ин самт иҷро шудаанд. яъне ки ҳам маблағгузорӣ карда мешавад, дар навбати худ мо ҳам таҳлил карда метавонем ки маблағҳои бюҷетӣ чӣ гуна сарф шудаанд. низоми идоракунии дороиро ин низоме мебошад ки ҳамаи маълумотҳо оиди дороиро аз ҷумла оиди ҳолати техникии онҳоро дар бар гирифта дар асоси ин ба нақшагирии стратегии аз ҷумла интихоби намуди таъмир ва таҳияи буҷа барои нигоҳдории дороиро амалӣ карда мешавад. ба дорои роҳ пеш аз ҳама дохил мешаванд роҳҳои автомобилгард, кӯпрукҳо, нахҳои нақлиётӣ ва дигар иншоотҳои муҳандисӣ. ин низом ба воситаи комплекси таҷҳизотҳо ва барномаҳои компютерӣ амалӣ карда мешавад. айни замон дар риёсати нидр аз комплекси таҷҳизотҳои ширкати ромдаси зеландияи нав истифода бурда мешавад. инчунин манои дронҳое ки шумо мебинед, мо ҳангоми нигоҳубини кӯпрукҳо, долонҳои зидди тармавӣ низ истифода мебарем. логистикаи рақамӣ раванди истифодаи технологияҳои муосири рақамӣ барои муносибгардонӣ, автоматикунонӣ ва идоракунии тамоми марҳилаҳои амалиёти логистикӣ мебошад. бо дар назардошти ин маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёт барои ҳамлу нақли мултимодалии молу маҳсулот аз давлатҳои хориҷа тариқи бандарҳои обӣ низоми муосирро бо афзалиятҳои зиёд ба роҳ мондааст. вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон барои тоҷирони тоҷик ки аз бандарҳои обии ҷумҳурии исломии покистон тариқи транзит интиқоли бор доранд, метавонанд бо истифода аз системаи вебок аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёти вазорати нақлиёт рамзи электрониро дастрас намуда интиқоли борро амалӣ намоянд. вебок ин системаи электронӣ ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳои молҳои воридотӣ ва содиротӣ мебошад. аз аввали соли 2024 вазорати савдои ҷумҳурии исломии покистон бо вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон барои ҷудо намудани мастер ID бо рамз ва утоқи шахсии ҳамкориро ба роҳ монд. вазорати нақлиёт феҳристи ягонаи интиқолдиҳандагони дохилию байналмилалиро ташкил намудааст. дар навбати худ ба тоҷироне ки тариқи транзит аз ин масир истифода мебаранд дар система ба қайд гирифта мешаванд. системаи мазкур якчанд мушкилиҳои ҳамлу нақли транзитии борҳои тиҷоратии тоҷикро аз байн бурд, аз ҷумла мушкилиҳои маблағии суғуртаҳои борҳоро. айни замон дар корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамкунонии соҳаи нақлиёт 17 ширкат дар ин низом ба қайд гирифта шудааст.
дар айни ҳол дар маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёт зиёда аз 30 нафар мутахассисони ҷавон ба кор ҷалб шудаанд ки бо омӯзиши технология ва усулҳои муосири хизматрасонии нақлиётӣ соҳибтахассус гардидаанд. дар корхонаи мо зиёда аз 30 нафар мутахассисони баландихтисос фаъолият мекунанд. муваффақияти корхона вобаста ба малака, таҷриба ва садоқати кормандони мо вобаста аст. барои кормандони худ муҳити корӣ бароҳат ва технологияҳои замонавӣ фароҳам овардаем. ин ба баланд бардоштани сифати кори онҳо мусоидат мекунад. дар оянда нақша дорем ки шумораи мутахассисони ҷавонро зиёд кунем ва онҳоро ба раванди рақамикунонии давлатӣ ҷалб намоем. бо истифода аз технологияҳои муосир барои рушди иқтисоди рақамӣ саҳми худро гузорем. дар оянда ман мехоҳам ки забонҳои барномасозии бекендро омӯзам. айни ҳол ман фронтенд هستم و همچون فولستک разработчики کار و فعالیت کنم. با غیر از فعالیت کاریم این چونین من عین حال با آموزش زبان‌های خارجی مشغول هستم که میتونم در آینده با متخصصان خارجی کار و فعالیت کنم. рақамикунонии соҳаи нақлиёт ҷиҳати иҷрои консепсияи иқтисоди рақамии ҷумҳурии тоҷикистон ки соли 2019 қабул гардидааст марҳила ба марҳила амалӣ гардонида мешавад. дар ин самт такмили санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ барои баландбардоштани сифати хизматрасонии нақлиётӣ ва логистикӣ ва мутобиқгардонии санадҳои меъёрию ҳуқуқии соҳа ба талаботи замони муосир муҳим арзёбӣ мегардад. барои суръат бахшидани рақамикунонӣ дар соҳаи роҳунақлиёт на танҳо дар соҳаи нақлиёт дар дигар самтҳо низ ба санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дахлдор тағйироти иловаҳо ворид кардан зарур аст. бинобар ин ба ғайр аз рақамикунонии соҳа тағйироти иловаҳо ворид намудан ба санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз ҷониби мутахассисон рафта истодааст ки барои ба таври электронӣ пешниҳод намудани хизматрасониҳо санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ мавриди таҳлил ва омӯзиш қарор доранд. боварӣ дорем ки дар якҷоягӣ бо дигар мақомотҳо вобаста ба рақамикунонӣ санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ амалкунанда такмил дода мешавад. маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёт минбаъд дар омода гардидани ҳисоботи оморӣ, имконияти таҳлил ва дурнамои иқтисодӣ, дар муносибгардонии кор дар комплекси нақлиёт барои баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ, дар назорат ва танзими дурусти фаъолият дар комплекси нақлиёт дар реҷаи мустақим нақши намоён мегузорад.